салом. Нашри аввали барномаи пайдоиш аст бо маълумоти мушаххас оиди пайдоиши аввалин ҳавопаймо пешниҳоди шумо. дар саросари дунё аввалин маротиба нафаре ки тарҳи ҳавопайморо пешниҳод намудааст, ин табиатшиноси англис ҷорҷ кале мебошад, ки санаи он ба охири асри 18 ва ибтидои асри 19 рост меомад. Патенти аввалинро дар мавриди пешниҳоди тарҳи ҳавопаймо бошад дар ҳамон давра аниқтараш соли 1843 ихтирокори дигари англис Вилиам Ҳенсон гирифт. дар ин миён то соли 1903 лоиҳа ва пешниҳодҳо дар мавриди сохти ҳавопаймо зиёд мегардиданд, вале ё номукаммал буданд ва ё пазируфта нашуданд. ҳамин гуна дар адабиёти таълимии замонавӣ ки бо сохтани ҳавопаймоҳо алоқаманд аст, якумин ҳавопаймое ки мустақиман идора карда шудааст Флер 1 гуфта мешавад, ки аз ҷониби ду бародар Орвел ва Вилбур Райт дар амрико соли 1903 сохта шуд ва маҳз ана ҳамин ҳавопаймо дар таърихи пайдоиши ҳавопаймоҳо аввалин дониста мешавад. ва агар инҷо дар мавриди нахустин парвози тайёра андеша кунем, аз таърих маълум мегардад, ки парвози аввалин 17 январи соли 1903 сурат гирифт. Ин парвоз муддати 12 сония давом карда ҳудуди 36,58 метрро дар бар мегирифт. акнун баъди пешниҳоди ҳавопаймо ва парвозаш дар олами техника таҳаввули ҷиддие ба миён омад ва оғоз гардид рақобат миёни олимону ихтироъкорон. баъд аз ҳавопаймои Флер 1 модели беҳтарро дар 20 сентябри соли 1904 пешниҳод карданд ва аввалин парвози модели пешниҳод кардаи онҳо бошад соли 1905 сурат гирифт, ки 39 километрро ташкил мекард. оғози навгониву навовариҳо ва бо суръат ихтирои ҳавопаймоҳои гуногун баъди оне ки ин навгониро ихтироъ намуда пешниҳод доштанд, акнун барои олимону навоварон масъалаи дигар, яъне пешниҳоди модели ҳавопаймои мусофиркаш пеш омад. ҳамин гуна аввалин ҳавопаймои мусофиркаш бошад соли 1911 аз ҷониби ихтироъкори фаронсавӣ Луи Беллериё сохта шуд. ин ҳавопаймо дар амрико аввалҳо ҳамчун воситаи хаткашон хизмат мекард. ин буд маълумоти чанд аз пайдоиши нахустин ҳавопаймо.